салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. ҳафтаи бозиҳои ҳалкунандаи даври интихоботии ҷоми ҷаҳон 2022 ҳамакнун дар Аврупо дар ҳоли хотимаёбист ва дастаҳое ки мустаҳқим роҳхати чемпионати ҷаҳонро гирифтанд муайян ва роҳ наёфтани мунтахаби Португалия ва Русия ҳангомаи ин ҳафтаинаи рӯйдодҳои варзишӣ буд. Сербия Португалияро дар хонааш шикаст дод ва Роналду барои аввалин бор дар таърихи фаъолияташ антирекорд ба қайд гирифт ки баъдтар дар мавридаш ҳарф мезанем. Инҷо бояд мо аз қаҳрамонии ситораи футбол Килиан Мбаппе бояд сухан намоем. ҳариф дар тарозии сатҳӣ ба гунаи замину осмон аз Фаронса тафовут дошт, чун ба қавле Қазоқистон куҷову чемпиони ҷаҳон куҷо. Гап сари бозии Қазоқистон ва Фаронса меравад ки чемпиони ҷаҳон бо ҳисоби бузурги 8-0 ҳамсояи моро шикаст дод. 50% голҳо бо шарофати Килиан Мбаппе ба даст омад ва ӯ бо задани 4 гол баҳои баландтаринро аз маҷаллаи машҳури Франс футбол гирифт. маҷаллаи мазкур ба ҳунарнамоии ситораи Фаронса баҳои 10 гузошт ки дар тӯли фаъолияташ маҷаллаи мазкур танҳо ба 12 бозигар чунин баҳогузорӣ кардааст ки ягон маротиба ин баҳоро Роналду нагирифтааст. дар футболи муосир танҳо ба Лионел Месси, Роберт Левандовски, Неймар, Алекс Халенко ва акнун ба Килиан Мбаппе даст дод ки ба ин баҳо сазовор гардад. омори дигаре ки ба покер Килиан Мбаппе тағйираш дод таърихи 63 сола дорад. ӯ аввалин футболбози фаронсавие баъди 63 сол гардид ки дар бозиҳои мунтахабӣ 4 гол ва ё покер анҷом медиҳад. 63 сол мешавад ба ҳеҷ футболбози фаронсавӣ аз Зидан сар карда то Платини тақдир даст надод ки бо ҳайати мунтахаб ба дарвозаи ҳариф 4 гол занад. охирин бор дар ин ҳайат соли 1958 Жюст Фонтен дар бозии муқобили мунтахаби Олмон барои соҳиб шудани мақоми сеюми чемпионати ҷаҳон 4 гол зада буд ки акнун ин корро Мбаппе дар муқобили Қазоқистон кард. фаронсавиҳо дар ин бозӣ барои Қазоқистонро шикаст додан бозӣ накарданд. онҳо шарт гузоштанд ки дар ин бозӣ ки бисёр гол мезанад. Мбаппе 4 гол зад, Бензема 2 гол зад, Рабио 1 голу Гризмани овора ҳам 1 пеналти доданд. ахиран овозаҳо ба ҳақиқат табдил меёбад. Зинедин Зидан сармураббии Манчестер мешавад. дар Англия бо кафолат расонаҳо менависанд ки Зидан ҷои Сулшерро мегирад. ба иттилои сабаби чунин кафолат додани мардум ба ин овоза он будааст ки Криштиану Роналду Манчестерро иҷозат додааст ки Зидан биёяд. дидед ки онҷо даҳони киро нигоҳ мекунанд? пойгоҳи хабарии Таймс дар такя ба пойгоҳи маҳаллии Манчестер Evening News хабар дод ки дастаи Манчестер дар бартараф намудани Уле Гуннар Сулшер мақсади ниҳоӣ гирифт. дар шӯрои охирини директорони бошгоҳи Манчестер Юнайтед иқдом гирифта шуд ки дар сурати шикастҳои навбатии даста раҳбарият омода аст ки Сулшерро аз мақомаш барканор ва Зиданро ба ин маснад даъват намоянд. ин дар ҳолест ки овозаҳо нисбати оне ки Криштиану ба ҳамдастаҳояш дар мавриди оне ки барои Зидан аз ӯ иҷоза пурсидан зиёд шуд ва ба иттилои пойгоҳҳои мӯътамад Роналду ба омадани Зидан розигӣ додааст. чанде пеш Сулшер нез бо як қарори аҷиб аз мухлисонро ба ҳайрат гузошт. ӯ футболбозоне ки дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон иштирок мекарданд ҷавоб дод ва дар қатори онҳо футболбозони дигари дастаро низ ба ҷои тамрин истироҳат эълон дод ва худ бо аҳлу оилааш ба Норвегия яъне зодгоҳи худ рафт. ҳоло Зидан дар ин маврид хулосаи дақиқ надорад, вале раҳбарияти бошгоҳ роҳҳои бо ӯ робита карданро меҷӯянд. онҳо ба он бовар доранд ки Зидан ба хотири Роналду ва Рафаэл Варан ки дар Реал якҷоя кор мекарданд ҳатман ба ин пешниҳод розигӣ медиҳад. хулоса ин ҳоло аз Сулшер вобаста аст, вале раҳбарияти бошгоҳ аз Роналду иҷозат гирифтанашон ҳайронкунанда буд. онҳо навиштаанд ки сармураббии Манчестер Юнайтед Зидан мешавад ва Роналду аллакай бошгоҳро ба ин иҷозат дод. агар ман раҳбари бошгоҳ мебудам, аз Роналду иҷозат хостан як су иҷозати гапзанӣ намедодам. Неймарро дастаи ПСЖ ба фурӯш гузошт. ана мавзӯи ҷанҷолӣ дар дохили бошгоҳи парижӣ. аламовараш он аст ки Неймарро дар қиёси нархи ҳангомавиаш дар қабл ки 222 миллион евроро ташкил медод маънои аз осмон яку якбора ба замин партофтанро дорад. дастаи парижӣ нархи гузариши Неймарро ба дастаи дигар 80 миллион евро арзёбӣ кардааст.
ранге ки дар замони коронавирус дорутоҷирҳои мо нархи баъзе доруҳоро 500 суму ҳозир 15 сум мефурӯшанд. хулас раҳбарияти бошгоҳи парижӣ бар онанд ки замони футболбози бразилӣ дар ПСЖ ба охир расидааст ва қарор аст ҳамакнун атрофи Месси даста бисозанд. аз ин рӯ раҳбарияти бошгоҳ махсусан президенти он Носир Алхелайфӣ нақша дорад ки Неймарро бо ин нарх ба дастаҳои дигар бифурӯшад. аз ин рӯ пойгоҳи хабарии Эл Насионал хабар додааст ки Хелайфӣ аллакай тавассути миёнаравҳо ба дастаҳои англисӣ пешниҳоди хариди Неймарро кардааст. ҳамчунин гуфта мешавад ки президент аллакай дар мавриди баргашти Неймар ба Барселона бо бошгоҳи каталонӣ гуфтугӯ дошт ва гумон меравад ки хави дар баробари баргардонидани Дани Алвес Неймарро ҳам ба Камп Ноу меорад. гап ин хел аст ки ҳар вазъу ҳолате ки набошад бояд Неймар дигар дар ПСЖ набошад. гумонам боз чӣ мушкилие миёни ӯ Месси ба миён омадааст ки раҳбарият дар ҳоли интихобкунӣ аз баҳри Неймар гузаштанианд. ин албатта ҳайронкунанда аст. одам бо сояаш чӣ мушкил дошта метавонад? фоҷиаи маргбор ва мусибати хеле ҷиддӣ дар хонаи собиқ футболбози мунтахаби Нидерландия Райф Лут. собиқ футболбоз шаби 13 ноябри соли ҷорӣ ҳамроҳ бо аҳлу оилаи худ ба садамаи нақлиётӣ дучор гардид ки дар мошин Райф Лут бо ҳамсараш ва ду фарзандаш қарор дошт. дар натиҷаи садама писари 4-солааш дар ҷои ҳодиса фавтид ва фарзанди дигараш ҳоли ҳозир дар беморхона вазъи саломатиаш на он қадар хуб арзёбӣ мешавад. гуфта мешавад ки баъди ҳодиса полисҳо футболбозро бо ҳамсараш ба шӯъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд ва сабабаш он аст ки вақти ҳодиса футболбоз ва ҳамсараш сархуш ё аз ғояти нӯшидани машруботи спиртӣ ба қавле маст ба назар мерасиданд. аз ин рӯ агар ҳолати мастии онҳо исбот гардад пас футболбозро барои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки бо чунин вазъ рондани автомобил мамнӯъ аст ба ҷавобгарӣ мекашанд. ана натиҷаи ба қавле мастумаст нишастани сари чамбараки автомобил. антирекорди Криштиану Роналдо ки дар таърихи фаъолияти футболиаш аввалин бор аст ба он рӯбарӯ мешавад. мунтахаби Португалия дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 дар майдони худ аз дастаи Сербия шикаст хӯрд. Ренату Санчес футболбози португалӣ дар аввалҳои бозӣ голи аввалини дидорро зад ва ҳамагон гумон карданд ки акнун имрӯз Португалия Сербияро голборон мекунад ва ҳамин тавр рӯхати мустақими чемпионати ҷаҳонии футболро ба даст меорад. ҳадсу гумонҳо оҳиста оҳиста дар раванди бозӣ ба шубҳа табдил меёфт ва кор ҳамин хелам шуд ки сербҳо 2 гол задан ва бо ҳисоби умумии 2-1 мунтахаби Португалияро ба бозиҳои гузаришӣ равон карданд. ҳангомаи шикасти Португалия аз Сербия пеши нишондоди дигаре дуюмдараҷа аст. тасаввур кунед Криштиану Роналду дар кулли фаъолияти футболиаш дар бозиҳои мунтахабӣ махсусан бозиҳои интихобӣ аввалин бор аз ҷониби дарвоза ягон зарбаи ҳадафрас ё худ мустақим равон накардааст. баъдан вақте бозии мазкурро таҳлилу ташхис карданд маълум шуд ки Роналду ба задани ҳадди ақал як зарбаи мустақим ҷониби дарвоза даст наёфтааст. аз ин рӯ бармеояд ки сармураббии Сербия дар чӣ гуна боздоштани Роналду роҳи ҳал ёфтааст ва ин ба он монанд аст ки касе барои хомӯш кардани садои қурбоқаҳо дирижёршона кушта буд. ба ҳамин тамом то дидор хайр.